ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, боз як манзили истиқоматӣ дар шаҳри Кӯлоби Бӯстонӣ, духонагаи фурӯшӣ дар доми рақами 5-58 микрорайон ҳофизи Шерозӣ мешавад. Ошёнаи якумда қарор дорад. Дар ин тараф боғи Сафар Амиршоев, дасти рост боло меравем, кафе мешавад ва аз дасти чапи мо болотар каме меравем, мактаби Ушинский. Полкаи кӯҳнагӣ мана бародаро, пажарка рӯ парои пажаркаи бино. Дар ин тараф донишгоҳи Абу Абдуллои Рӯдакӣ. Мерем ба хонаи имрӯза. Мана дӯстони гиромӣ, роҳи омадамини лаби роҳ ва хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин хона аст, даромадгоҳи подъезд. Ва дар инҷа бошад дорам боз чакдонхона. Хонаи имрӯзаи мо мана ҳамин хона будааст. Таъмир оддияк. Ду дар хона, дар ин тараф ошхона ва ҳамому ҳоҷатхона. Хуб дӯстони гиромӣ, шурӯъ мекунем аз ҳамому ҳоҷатхона. Якта коридори дароз мешавад. Дидед худон? Ин абои гирифтаги аст коридор. Ва дар инҷа бошад ниёкунед ҳоҷатхона ва ҳаммом аст, термекс гирифтагӣ аст. Аз инҷа меброям мана хонаи якуми мо, мана ҳамин хона ба ҳисоб меравад. Ин хона якум аст, ҷейбон гирифтагӣ ҳамаш аст. Ва инаш бошад ҳаст хонаи дуюм. Ин хонаи дуюми мо аст. Хона дар ошӯнаи якум. Ва дар инҷа яктам хел коридори калони хушрӯе ниёкунед худон. Ин хел бо унивалник ҳама чӣ овардагиян дар хонаи имрӯзаи мо. Ва бародарони гиромӣ, дар ин тарафаш бошад мана балкон. Ошхона ва балкон ҳардушон бигем дар якҷоягиянд. Баъзеҳо ошхонаро дар ҳамин ҷа мекунанд, бисёри одамҳо дар ҳамин ҷа мекунанд. Нархи хонаро мо мондем 270,000 сомонӣ духонага. 270,000 сомонӣ. Рақамҳои соҳибшон мемонам, занг бизанем, муомила кунем, арзон мешавад. Ва сарпарасти навори мо, оби энергетикии Нитромакс, тамошо кунед. Пас аз анҷоми ҳар навор, хуб дӯстони гиромӣ, интихоби мо ва сарпарасти наворҳои мо Нитромакс. Бо Нитромакс бошед.